ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. хиди ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. шаби гузашта турнири UFC Fight Night баргузор гардид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи довталабӣ дар вазни ним сабук байни Брайан Ортега ва Яир Родригес шуд. муҳориба хеле хуб оғоз шуд ва муҳорибаи хеле баробар буд, аммо мутаассифона дар охири раунд Брайан Ортега осеб гирифт ва муҳорибаро идома дода натавонист. ҳамин гуна Яир Родригес дар якум раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овард. дар ин турнир боз муҳорибаи рейтингӣ дар вазни нимёна байни Ли Джинглянг ва Муслим Салихов баргузор гардид ва ин муҳориба дар дуюм раунд ба анҷом расид. Ли Джинглянг дар дуюм раунд Муслим Салиховро бо тариқи нокаут шикаст дода ғалаба ба даст овард. хотиррасон мекунем ки Джинглянг охирон маротиба зидди Ҳамзат Чимаев ҷангида буд ва дар ҳамон муҳориба Ҳамзат Джинглянгро зуд шикаст дода буд. аз ҳамин сабаб ин ғалаба барои Ли Джинглянг хеле ғалабаи муҳим буд. муҳорибаҳои пурраро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ҳамчунин дар ин турнир расман муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачевро эълон карданд. акнун Чарлз Оливера бо рекорди 33.8 ва Ислам Махачев бо рекорди 22.1 рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 280 барои камарбанди вазни сабук меҷанганд. баъди баромадани ин хабар Чарлз Оливера ва Ислам Махачев фикрҳои худро баён карданд. Чарлз Оливера: рафтем, ма бо Ислам Махачев рӯзи 22 октябр дар UFC 280 дар Абу-Даби вомехӯрем, навиштааст Оливера. Ислам Махачев: 22 октябр ма камарбанди чемпиони вазни сабуки UFC-ро баргашта ба Доғистон меорам, иншааллоҳ, навиштааст Махачев. хотиррасон мекунем ки айни замон камарбанди вазни сабуки UFC бесоҳиб аст, яъне ки айни замон дар вазни сабуки UFC ягон кас чемпион нест. аз сабабе ки пеш аз муҳориба бо Ҷейсон Гейҷи Чарлз Оливера вазни чемпиониро карда натавонист, UFC камарбандро аз ӯ гирифтанд. акнун ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ислам Махачев чемпиони нави вазни сабук мешавад. ҳамчунин дӯстон, баъди баромадани ин хабар чемпиони вазни ним сабук Александр Волкановский ки нияти ба вазни сабук баромадан дорад, дар Твиттер ба Ислам Махачев ва Чарлз Оливера муроҷиат карда чунин навишт: ма бо ғолиби ин муҳориба меҷангам, навиштааст Волкановский. ҳамчунин дӯсти Ислам Махачев ва чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов низ бетараф намонд ва реаксияи ӯ аз ин хабар чунин буд: ана ин акнун суҳбати ҷиддӣ аст, мерос идома дода истодааст, ин чизро ҳатман назорат кунед, навиштааст Нурмагомедов. дӯстон, фикр мекунем ки ин муҳорибаро тамоми мухлисони муҳорибаҳои омехта интизор буданд ва фикр мекунем ки ин яке аз муҳорибаҳои калони соли 2022 хоҳад шуд. акнун дӯстон, метавонед прогнозҳои худро дар комментария нависед. ба фикри шумо кӣ ва чӣ гуна дар ин муҳориба ғолиб шуда метавонад? дар канал обуна шавен, видеоҳои навро интизор шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.